салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷӣ. салому алейкум. Нархтиҷӣ канал барои шумо, барои клиентои худмо душанбе варота 77 ба пеш. Шумо инстаграм, ана ютуб медроин, нархои дарвозаи мора бо ватсап бо гап мезанем 918 74 7 занг мезанем бародаро. Бародаро ирӯз 24/03/2024 ҳаматонда Рамазон муборак боша. Нархои дарвоза инаи свети нав, модели нав, инаи лазерошам бинен. Сифати корам тамошо кунен ака, варитор ака ай пеш нигоҳ ки полни сёнка кай пеш. Нархош акаҷон 8800 сомон, установка, доставка, ҳамаш листо яку як, профилои 6x4, профилошам талшинаш яку як. Ана бо касе да мефура мега ки мада бо ғавстар вайтар бо гап мезанем, любой размер ҳаст. Размер мехоҳем ки шумо да 3x4, 4x3, 5x4 любой размер мезанем. моделоро тамошо кунед. Инаи размерам 4x3 бараш 4 баландиш 3. ина навигарӣ кардем, ина хали бо дастҳои фасон кардем, низамедняй бо барои кушодан маҳкам кардан удобняй. ина печатҳои нав, печати ки оли бигем нав 2024 тоҷикистонда нест таям бигем хато намекунем. Профил 6x4, листои яку як, размер 6 профило 6x4, размери тоза ана 4x3, нархш 8800 сомон. Легендарни дарвозаро бинем бачо, хай ҷои таъриф нест. ира ба хитон бо сравнӣ мекунед қати дига сехо. ина бинед сифати кор, и лак задагӣ, ай грунтовка задагӣ. ози бисёр аксари одамо нашудами краска камтарак вай рафтесай. И краскаҳо худо хоҳад краскаҳои зурай 2024 модели 2024 ана профилои 6x4, листи яку як гирам, размери 4x3 ана стойка дора. и бо тагидам бо чӣ дора? Швелер ҳастай. тагидам швелер аст, коробка мешава. ана нарх, установка, доставка ҳамаш 8500. аксияи калон кардагем. оли бо ма дарвозаи арзона кам бо мемонам ай 3800 боло кардем, ай 3800 боло. ина ирам свети новинкай тамошо кунед. сифати корам бин, варитора нишон таяка, ина варитора бин ҳамаш. байни ҷарам нигоҳ кунед, герметически маҳкам, ҳама пургаҳои чотки маҳкам кардагия барои умри краска дурост шидан бо ҳаракат кардесем ки морам ҳамин сифат баланд шава, ҳар сол сифат баланд шава бо хубтар аст. ина и дарвоза 4x3 ана и светаби брат, свети медви меган, матви, грунтовка задагӣ, краска кардагӣ, профилои 6x4 света тамошо кунед. мумкин оли ҳами светора надида бошен. сифатошам бинед, сифати кора бинед. размер 4x3, профилои 6x4, нархш 8300 сомон кардем. ира 9800 бурда часпондан ҳамаш. ира моли ҷои замокош ҳаст, замокҳои ручкадор мешава. ишам ҳаст ако. марҳамат, лайкора фаромӯш накунед бародаро. иншолло бо дарвозаи нав ошода. дарвозара би и ира би валноша би, валнои нав, дарвоза 4x3, краскара бинен, краска хаки, ана болошатам бинен, лазер. нархш 8500 сомон. инаи ручка пучка ҳамаш, инаи замокошам мезанем метем. ҳамаш қоидави установка, доставка. хай хитон бо баҳо мемонед иншолло. лайкора фаромӯш накунем бародаро. мақсади мо чия? видео кардан, сифати кора ҳаракат мекунем ки мо зур шава. ҳаракати мо ҳамин як камтарак ҳам бошад, сифата баландтар карданай.
ина тамошо кунед ака. Размери 4 ба 3 ана нархш 8500 установка доставка то 50 километра мебарем мечаспонем метем. Ина ирам новинкаш дега, ина ирам тамошо кунед. каседа сидени дар курояко нархш ил стили лофт меган, хали бисёр дига ҳилак надора, стили лофт ана нархш 1400 сум кадем. каседа сидени инаи качелики аму вайбо 2 солам кадабде, ина и сол дига бо сезон сар шидесте, и нархш 3200 сум. ина ирам качелики моҳтоб меган, ина ирам фасонояка навальни кадагиай, нархш 4200 сом. каседа дар кора ба 918 72 4 та 7 занг зане. каседа бародаро каравотои арзонак дар короша марамат 3 ба 2 нархш 1900 сом. краска праска кадагиай бо мобайнжда уголок дора барои тахта шатат санакадан. бе тахта 1800 сом. любой свет аст. свети тёмно-коричневый, она светло-коричневый, бо саусшам дорем, кабучашам дорем, любой свеча мезанем. Ба инаи хайтеки нав бировардем, инаишам. Инаи хайтекам, хайтек размер 4 ба 2. нарша нархи дастрас кадагем, листои 1 Магнитогорск, Россия. И бо Австралия. Размерш 4 ба 2, нархш 6500 сом. сифатои корам бинен ака. Уна дар таги вай дарозаи классикай вай 13000, размерш 4 ба 3. ако салом алейкум, я бори дига ҳаматонда ди моҳи шарифи рамазон муборак боша. ирӯз мо ина сиёнкаи навай 2024 24 март. бародаро шумо дарвозаи арзон дар курай 3800 сума, 3900, 4000, 5500, 6000, 8000 любой нархда дарвоза дорем ако. шумо фақат занг занед ба 918 74 та 7 рақамҳои ватсапа мондагием, занг мезанед, бо чӣ нофаҳмои ҳамаша мефаҳмонем. дарвозао любой намуд озӣ мезанем, любой намудша месозем ако. ина хай бо хтон иншоалло. баъд як гапи дига мешава бачаҳо, ина ирӯз мо сиёнка кардем, наличи тайёр дорем. клиентҳо бисёрш мебиёянд мега и дарвоза ҳичи нестку, ина касе ҳамин рӯз меоя пага меоя, ина меояд тайёр дорем. хай гирифтан бо заказ мешава. ҳамишам ака ба инобат гиред, илтимос. саломат бошен, лайкҳоро фаромӯш накунед. баъд канали мо инстаграм медроен, душанбе барота 77 менависен, ҳамун ҷода вай мо ҳастай, каталоги мо любой намуд дарвоза аст. хай лайкҳоро фаромӯш накунед. шумо да барори кор, ҳамаи шумо да саломатӣ, зиндагии обод. саломат бошед.
дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед нархои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед ҳама вақт аз мо ҳаракат аз Аллоҳ баракат